Дӯстони азизи ман, касоне ки то ҳозир фикр доред, ки дар ширкати Атомӣ кор кунад ё не, имкониятҳои беҳтарин ай даст датед. Дар муддати кӯтоҳ шумо метавонед, ки дар ширкат соҳиби ҳама чиз шавед, агар хоҳиш дошта бошед. Агар шумо хоҳиши кор кардан надошта бошед, просто регистрация нашавед. Дар ширкати Атомӣ расходи зиёд нестанд, дар ширкати Атомӣ омӯзиш ройгон, дар ширкати Атомӣ имкониятҳое ҳастанд, ки ҳам маблағ кор мекунем ва ҳам ба тамоми дунё сафар мекунем. Ин аввалин сафарҳои моа, ки оғоз шуд. Ҳамроҳи мо кор кунем ва саҳифаҳои моро пайгирӣ кунед, нигоҳ кунед, ки дар чӣ гуна ширкат мо фаъолият мекунем ва чӣ гуна имкониятҳоро мо дорем. Барои бо мо ҳамроҳ шудан чӣ дар кора? Барои шумо рақамҳои Ватсапда менависед, оиди кор мо шуморо пурра мефаҳмонем. Оиди маҳсулоти ширкати Атомӣ метавонед дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ информатсияи пурра гиред. Ширкати Атомӣ маҳсулоташ дар заводҳои, чӣ хеле ки гуфтум, люксовый продукция мебояд, дар ҳамҷо истеҳсол мешаванд, ҳама намуд сертификатҳоро доранд ва ин ягон чизе нест, ки мо худмон тайёр кунем ва ба шумо тавсия диҳем. Ин чизе ҳастае, ки ай лабораторияҳои байналмилалӣ гузашта, ки сертификатҳои умумии ҷаҳониро дорояд. Барои ҳамин ҳамкорӣ кунед, даромади хуб гиред, тамоми дунёро тамошо кунед.